ва духтарако грандиозный акция рафтестай дар ҷои стора нигоҳ кунен. Инай двойкои спортстил баъд куртаҳош бо ҳастай 100 сомон шидай. Марамат успед кунед ки тамом нашава, барои ки ами 20 дона 30 дона доранд ҳамаги. Мана марамат нархошон 100 сомон беҳад хушрӯй, материалш двухнитка. Ана диден ина болопушам ҳастай. Нархошон 100 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қатора ҷои стора. Духтаро марамат нависенша доставкатонау дигарша бо худшон мефаҳмонанд. То рақамашон аст дар экран. Ёки хубтараш хутон биёен нигоҳ кунед. Инай платьёям 100 сомония. Платьишкои хушрӯам. Инай куртаҳоям кадомеша мегирен 100 сомон. Инай ҷада бо пиҷакам аст. Пиҷака чанд сомай? Иям 100 сомон. Духтаро нигоҳ кунед. Грандиозная акция. Мана и болопушам фасонакай. Ирам 100 сомон кардагай стора. Хулас ҳамаш хушрӯй. Ҳамаша 100 сомонӣ кардан. Ин хеле туничкои ҷинсовка аста. Иам 100 сомон. Духтаро успед кунед на кадомеш дар кортонай. Ҳатман пеши стора биёен. 100 сомон. Кадомеша мегирен 100 сомон. Духтарако куртои лапша, куртои базови бисёр мепурсед. Марамат стора ҳамаша арзон кад. Ина 250 будан ҳози 180 сомон шидагай. Ҳам қахшрӯй материалаш ҳичи намеша. Дига цветошам нишон тен. Ина расветкоша бинен. Ишаишта фасон ина. Марҳамат нархошон 180 сомон шид. Шушта мепушен. Духтаро ҳичи намеша. Материалаш ҳам ғавсакакай, ҳам хушрӯ духтагай, ҳам размеро ҳамаш ҳастай. И цветора бинен. Ҳамин лапшои стора оригиналай. Духтаро як борак биёен биненда. Ина бозори Корвон тарафи Тилобозор ҷои стора 8 дарвоза 2 қатор. Ина цвечам хушрӯй диден паджинс. Хулас бисёриё лапша мекофтан. Биёен ина стора лапшаоша арзон кард. Куртои фасона метавонед аз фурсат истифода бурда харидорӣ кунед. Баъдан двойкоша арзон кард. Ёра чанд кардаен? 230 сомонӣ мана двойкая. Иам хушрӯ куртай базови дора. Диден? Бадай болош намхе костюмчаи кожинка дора. Марамат ира мешавад костюмчашам пишам ҷудогона пушен. Аз ин чанд та расветкай 250 сомонӣ. Ишаишта фасон духтаро успед кунен кадомеш дар корайтона. Ина сафедшам ҳастай. Бинависен дарва как доставкатон кунанд ёки биёен ай пеш хутон бинен. 200 сомон шид халатои Hermes фасон. Духтаро успед кунен дар ҷои стора. Аз ин чанд цветш ҳастай ҳози дигарошам нишон метиҳанд. Мана ин цветшам бинен чӣ хушрӯ 200 сомона. Мана ишаишта фасон оз дигар цветошам нишон метиҳем. Бозори Корвон ай ҷои стораро ҳама медона, бо ба ҳар ҳол як бор дига шумода фаҳмонам. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қатор. Мана расветкоша бинен чӣ фасонай. Ана баъд ин куртора ино ваян зафнара. Бренди зафнар беҳад хушрӯ. Вая стилои турецки кати беҳад хушрӯ. Иёрам 200 сомон кадан. Материалошда гап нест. Материалош хушрӯи бадай. Ина нигоҳ кунен бо расветкоша намеген аҷоибай. Омада наметонен бинависен дар равака хушон шумода доставка мекунанд. 200 сомон. Баъдана ино оригиналош буд ку сторада. Ина иёрам 200 сомон кард. И цвечам аста? Мана 200 сомон. Марамат инаи расветкошам ҳаст. Расветка бисёр дора. Ҳамаша 200 сомонӣ кардаган. Ваёш ҳастай. Духтаро размеро ҳаст. Мана шоколад мишам фасона 200 сомон. Серишам дора. Сиёшам дора. Беҳад расветкои хушрӯ дора. Размерош ҳамаш ҳаст. Духтаро нависен ёки биёен ай пеш бинен. 450 сомона инамхе куртои фасон двойкои хушрӯ дар ҷои стора 300 сомон шид. Нигоҳ кунед дига цветошам аст. Инамхе ай боло пуши дарози ангоркагӣ дора. Ай поёниш боша бо вай дора. Куртай базови. Мана марамат кассе ки двойкагирай ҷои стора биёен. Двойкои хушрӯра 300 сомон карда. 450 сомон буд 300 сомон шидага дига цветошам ҳастай. Ира бинен расветкош хушрӯ. Ира хича тоқа мешава брукати мисол туника барин пушен. Беҳад фасонина чанд та цвет дора 450 кам набуд. Ҳози 300 сомон шидага успед кунен духтарако. Сторада ҳаст. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои стора марамат. Ина сиёшам ҳастай. Бардовушам, сершам ҳамаи цветош ҳастай. Баъд медонен инаи двойкорам стора акция кардагиай. Иёра чанди кадак?
یه 200 200 می همشه 250 ها اینای درازش دیدن 250 سومون کرتا درای болош боло пуш یا 250 اینای نوش 200 сомони ана бад боло да диден ҳамун ай поён ягон намудастай байра чанди кард 200 сомон двойкачаи хушру духтаро нигоҳ кунен 200 сомони марамад ина юбочни ам астай бручни ам 200 сомони беҳад фасон ина қисми болора бинен да ҳамаш двойкои хушру ҳамаи цветош ҳастай 200 сомон нависен бо шумо да мефаҳмонанд ина баъд ино чанд сумай инош чанд сумай ина ё 350 буд 250 сомон костюмаки джинс дуракой болош киртай базови кати уна дига цветош инорам арзон кардистора марамад кассе гирифтанияй 250 сомон двойкачои хушру